Ассалому алайкум, бародарон, аҳли гурӯҳ. Аз ҳамаи шумо хоҳиш илтимос мекунам, ки ҳамин навори мара ба ҳамшаҳриёнмон, ба группаҳо, ба бародарон расонед. Асобина обращени ман барои падару модарҳо. Ҳозир маҷлис буд дар мигратсия, главное управление мигратсия ба мо хабаррасон карданд, ки вирус рост преступниства дар мобайни миллати мо, бачаҳои ёш. Больше всего со стороны нелегалов. Аммо одамое ки нелегалан аймо бо ҳамоно преступниствашу бо калон шуда истодааст. Шинос шудан ба духтарои несовершеннолетний дар соцсетиҳо, парфимия вай чиш меган, як сурат мепартоянд, вай мекунанд, амихелиён да шиносоӣ мекунанд, суратҳои ҳархела мепартоянд, уголовное дело ай. Баъд бародароне ки вид на жительство РВП доранд ва ё гадавои отчёт наспорида истоданд, баъд ононен ки ай 6 моҳ зиёд вид на жительство ё ки РВП доре, ай 6 моҳ зиёд ай Россия биромадан, автоматически аннулировать мекунанд. Баъд умуман дар бораи ахлоқи ҳамин дуздиву ғоратгариву ҳамин кидат кардану мисол ҳамин чизонда гап хабарҳо рафтанд. Баъд дар бораи мобилизатсия дар учёт истодани военкомат шаҳрвандони Россияра. Барои ҳамин аз ҳамаи шумо боз як бори дига хоҳиш илтимос мекунам, ба қонун, ба қоидаҳо қатъӣ риоя кунед, фарзандони худа насиҳат кунед. Он бародарои акаҳо додарое ҳасте, акаҳо додаротонро таҳти назорати хитон гиред. Вот ишқилиб вазъият беҳад вазминай, бо ина проверкаҳо сар мешаванд, бо чизо ҳаминҳоро ҳамаша таҳти назорат бигиред. Бародарон, ин шабу рӯз рӯзҳои вазмин гузашта истодааст. Паноҳи ҳамаи мову шумо ба Худо. Ҳамин гуфтагиҳои манда аҳамият битие. Ҳамин бародаро дар ҳар соцсетиҳо, ҳар несовершеннолетний кӯдако қатъӣ шинос нашаванд, ҳар сурат напартоянд, ҳар кор накунанд. Уже 2 каса уголовное дело карданд.